Я ма эмрисом ҳамон эмрисе ки фақат ба ёди ту буд, фақат дар фикри ту буд. Не ки сад афсӯс ки нафаҳмидӣ дарди мара, ишқи мара. Сад афсӯс. Сабъа студияи Диловар. ёди гузаштаи ти дига мара азоб намета, ташнада дашти биёбон шум дониста об намета. Заёби ишқи ту будум, фақат бо ёди ту будум. Мегуфтим даи ҳаётум тоқа буду набудум, ҳеҷ ашқа буд таким ёд кардум. Масъалавота ту боша рӯи рост, шоме буройта хота рафторота хит кардесим, чӣ кардесим фаҳмидесим. Рӯи рост қатиш лавалави ама боша дидесим, шунидесим овозаҳои тирай гапи мардум то чанде ки дозадесим. Не ки кам намеша дардам ҳиссиёти тира, оха гапи кори тира. Дар кӯчаҳои нанги номус дидим харидори тира. Дига намезана диле ки ози барот задеса, бо чашми та рӯпарушу мара дида хандидеса. Фаҳмидеса дуруни дардаюм, бори хамдаюм, эътибари пасти ҳаром марам аламдаюм. Оха хиёнатҳои ту бифам, хам намесим эй ҳароми лаънати чӣ коре кардеси дидесим. Номи тира чунон паҳн мекунам ки ҳама дона коре мекунам. Дар мошини ёброд овозум хона, то ки ҳама фаҳма ки марам ғуломи дардам. Номи пасти ҳароми тушидаи овозаи мардум, бояд марам хидмат кардам, дига илоҷе нест. Дар охир фаҳмидим ки дар дили дама ҷое нест. Ман ҳозир ғуломи дардам дар посбони дари ишқ. Не ки тирам бидон рӯзе пайдо меша дигар иш. Дига ба гирьяву зора рӯзи хубию рӯзора баргардонда наметони ту. Ишқи мора ишқи моси на ки як уварай. Дасти мада сигарети лавм сар намета, дасти мара бидон ишқи маву ту мада. Я ҳаёт буд не ки ти пасти ҳаром ишқ мо накарди нобуд.